дарди ман як чиз аст ки як марди пайдо нашуд ки дар зиндагӣ маро фаҳмад. чӣ хеле ки ман ҳастам ҳам хел маро қабул кард, то охирам хел қабул кунад, маро иваз накунад. фирӯза ҳафизова: ба фикрам сериолҳои туркӣ ва ҳиндӣ зиёд тамошо мекунӣ. чунин мардҳое ки ту орзу дорӣ танҳо дар филмҳо дида мешаванд. бо чунин сару либосе ки ту дорӣ ва бо чунин касбу коре ки дорӣ, бовар кун ягон марди тоҷик тайёр нест бо ту издивоҷ кунад. мардони тоҷик номусу ғайрат доранд. бибин, ҳатто ҳамон мардони фосиқу зинокор ҳам тайёр нестанд бо ту ва амсоли ту издивоҷ кунанд. шояд ба хотири як шабина ё як соата бо ту бошанд, аммо издивоҷ ва оила барпо кардан ҳаргиз на. издивоҷ кардан ва оила барпо кардан як неъмати бебаҳои Парвардигор аст ки бисёр занҳое ки ба намоиш баромаданд, аз ин неъмат маҳрум шуданд. шумо худ дида истодаед зиндагии сарояндагон, занҳои блогер, умуман занҳое ки дар намоиш ҳастанд, тамоми зиндагии онҳо дар рӯи саҳна асту мардум аз он огоҳ ҳастанд. онҳое ки шавҳардор буданд, аз шавҳаронашон маҳрум шуданд ва онҳое ки бешавҳар буданд, дигар наметавонанд ба шавҳар бароянд, чунки ҳеҷ марде тайёр нест бо чунин занҳои худнамо издивоҷ кунад. пас ё издивоҷ ва оиладориро интихоб мекунӣ, ё саҳна ва намоишро. аз ин ду танҳо яке бароят муяссар мешавад. ҳаргиз чунин намешавад ки ҳам шавҳар дошта бошӣ ва ҳам бо либосҳои нимбарахна ва шаҳватангез дар намоиш бошӣ ва мардумро беқарор кунӣ. ягон марди бовайрати мусалмон ҳаргиз ба чунин коре розӣ намешавад. илова бар ин, замони шавҳар карданат кайҳо гузаштааст. хубтараш тавба карда ба сӯи Аллоҳ бозгарда. мабодо мард ба суроғат биёяд, дар ҳоле аз ин ҳама гуноҳоне ки ба намоиш гузоштаӣ тавба накарда бошӣ. оё марги Файзигул Юсупова бароят ибрат нашуд? хуб андеша кун ки пушаймонӣ суд надорад.